роҳбарияти агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи тоҷикистон иддаои онро ки гӯё ба шасти кормандони ин ниҳод на генералҳо балки танҳо лейтенантҳо меафтанд рад карданд. сулаймон султонзода роҳбари агентӣ имрӯз 3 июл дар нишасти матбуотии ниҳодаш гуфт таҷриба нишон додааст касе ки гуноҳ мекунад дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. султонзода дар робита ба суоли хабарнигор дар хусуси кам шудан ва ё умуман вуҷуд надоштани боздоштҳои пурсару садои нафарони мансабдор аз ҷониби агентӣ гуфт таҷриба чӣ хеле ки нишон медиҳад касе ки гуноҳ мекунад дар назди қонун баробар ҷавоб медиҳад. ҳаст лейтенант ҳам аст, лейтенанти калон ҳам аст, подполковник ҳам аст, майор ҳам аст, роҳбари корхона ҳам аст, роҳбари ташкилот ҳам аст. муроҷиат шавад мо нисбати касе ки набошад қабул мекунем. соли 2018 нисбати сардори раёсати вазорати рушди иқтисод ва савдо нисбати як сардори раёсат мо бо гирифтани маблағи қариб $500,000 $460,000 гирифтани пурамо дастгир карда будем. корбарӣ давом дорад. коршиносон мегӯянд боздоштҳои пурсару садои мансабдорон ва генералҳои коррупсионер махсусан дар замони роҳбарии рустами эмомалӣ ва абдуфаттоҳи ғоиб дар мақомоти агентӣ ба вуқӯъ пайвастаанд.